аэропорт Внуково. Нақлманали застряли здесь, в Москве. Инақа ҳамаро баро хора. одамои дин омадагиян, инамҷа пафтагиян, ҳамин ди ҳамара махаям кардаган сар наметам. Инамҷа ҷаште омада. Дуи аэропорт ем. Чишобраи сара намедонам. Ёфтагиша депор кезам, наёфтагиша сар додистам. Ҷам меравам нахо қаз гирифта чанд рейс дод, я рейс кардагиян. Махам кардагиян амала. آدم هیچ آدم مسافر کنم. من توجه کنم. بخوام زمین خوانم. саломи гарму ҷӯшони хидмат мерасонам ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон ва бародарое ки аз Тоҷикистон занг мезанед чиптаи ҳавопаймо мепирсед. ана ҳамин видеоро ки шумо тамошо карден, яъне ба ҳамин хотир бисёриёра билети самолёт аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия наменависем. Ва ҳастанд бачаҳое ки яъне зарурат доранд ва муроҷиат мекунанд. бале билетҳошонро навистем ва пешакӣ хабардор мекунем, пеши оне ки менависем билета хабардор мекунем ки вақте ки шумо мебиёед дар аэропорт ба анамин гуна мушкилиҳо яъне рӯпарӯ мешед ва шуморо телефонотонро проверка мекунанд, бениҳоят саволҳои зиёдтон метиҳанд ва айнан шумо бояд тоза бошед. Ва ин видеоро ки чӣ хел шумо тамошо кардем, дар ин видео шаҳрвандои Тоҷикистон яъне дар аэропорти Внуково дармондаган уже накам аз 2 сутка мешава. Бисёриҳо баъзеҳо занг задан, гап задан ки 2 сутка мешава ки яъне дар аэропорти Внуково қарор доранд ва дар ҳақиқат ино на ба хотире ки яъне иҷозатшон наметиҳанд дар омадан дар Федератсияи Россия, балки тафтишот вақти зиёда мегира. Тафтишот яъне телефонҳошонро проверка мекунанд, саволҳои зиёдшон метиҳанд ва дар ҳамин ҳолат вақте ки шумо агар тоза бошед метавонед ки яъне дохили Федератсияи Россия шавед ва аксариятш ному фамилия алиш кардагай, сроки паспорташ буд нашида паспорт алиш кардагай, штрафҳои просрочени айсе штраф зиёд доштагай, судимости доштагиё мисол пештара чандин солҳо пеш, ҳама ин меброя ва ҳамин хел одаморо мегардонанд бисёриҳоша. хеле ки шумо автовокзали Котельникиро тамошо мекунед, нафарҳое ки бисёртар занг мезананд, яъне дар ҳамин мушкилиҳо бо билети мисол автобус мепирсанд. билетҳои автобус аз Тоҷикистон нафарҳое ки ба Федератсияи Россия мехоҳем сафар кунем, бародаро айни ҳол дар фурӯш нест, ба хотире ки шумо мебиёед ва дар граница дар мемонед накам аз 2-3 шабона рӯз ва қуввати ана ҳамин хел истодана дошта бошед, шумо мебиёед ва айни ҳол нафарҳое ки аз Федератсияи Россия мехоҳед берун шавед, яъне ба Тоҷикистон сафар кунед ва айни ҳол аз Федератсияи Россия рам ба ҳамин мушкилиҳо рӯпарӯ шудистанд. Барои бачаҳое ки буданд ки мошини сабукрав вақти рафтанд ва автобусҳои Ӯзбекистон ки буд занг задан ва гап задан ки айни ҳол аз Федератсияи Россия сафар мекунед, яъне дар граница хо буромад боша, хо даромад боша, яъне тафтишот зиёдтар, яъне вақти зиёд сарф мешава ва дар ин ҳолат вақте ки шумо сафар мекунед бояд пуртоқат бошед. хо аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия боша, хо аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон боша, хубтараш ки ҳуҷҷатотонро яъне дуруст кунед, штрафотонро биспорен ва тайёр бошед ба ҳамун саволҳое ки шуморо метиҳанд. дар аввал шумо телефонотонро бояд тоза кунед ва телефонотонда ягон чизи ғайриқонунӣ надошта бошед. қатъи ягон инсонҳои ғайриқонунӣ кор фаъолият мекардагӣ алоқаманд набошед ва муҳим ки шумо ягон преступление накарда бошед дар Федератсияи Россия. нафарҳое ки шумо занг мезанед мехоҳем бор равон кунед, айни ҳол бор қабул накардестем, ба хотире ки прямои рейси автобусҳои Тоҷикистон нест, фақат автобусҳои Ӯзбекистон хизматрасонӣ кардестед. хоҳишмандон метавонед муроҷиат кунед то Ӯзбекистона, то границаи Регар ва Ташкент. ва мошинои сабукрав мешава, метавонед муроҷиат кунед мошинои сабукрав ва чиптаи ҳавопаймо аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон. яъне айни ҳол чиптаи ҳавопаймо ба Тоҷикистон хеле арзон шудагай, 10,000, 11,000 то 15,000 сомон айро, Уралские авиалинии, Ютейр ҳастай ва на фақат шумо аз Москва метавонед муроҷиат кунед, балки аз тамоми гӯшаву канори Федератсияи Россия метавонед занг занед ва ё ки дар WhatsApp муроҷиат кунед. чиптаҳои худтонро метавонед ки дастрас намоед ва озод сафар кунед ба Тоҷикистон
ва аз Тоҷикистон нафарое ки шумо мехоҳед сафар кунед ба Федератсияи Россия, шумо бояд пеш аз сафар кардан тайёр бошен ба ҳама яъне мушкилиҳо, то ки дар аэропортҳо шумо дар мемонед, якчанд сутка шояд тез гузарен, шояд дер гузарен, ба ҳамин хотир шумо бояд ба ин чизҳо яъне тайёр бошен. Зарурат надошта бошен, хубтараш ки сафар накунед. Ки зарурат дошта бошен, метавонед муроҷиат кунед, чиптаҳои ҳавопаймо яъне нависта метиҳем, сафар мекунед. Ба нафарое ки шумо дар Федератсияи Россия қарор дорен, ҳуҷҷатҳои худтонро дуруст кунед, эҳтиёт бошен. Нафарое ки яъне договор дар кор мешавад, уведомление дар кор мешавад, шумо метавонед муроҷиат кунед. Нафарое ки суточни квартира шумода дар кор мешавад, комната дар кор мешавад, метавонед муроҷиат кунед ба канали Ройгон Авиа. Дар ютуби худтон Ройгон Авиа менависен ва номерои телефони мо, номерои WhatsApp яъне дар шабакаи профил ҳастай. Ва дигар саволо боша метавонед дар комментария нависен. Ҳатман ба ҳадди имкон кӯшиш мекунем ки ба саволои шумо ҷавоб гардонем. До дидори оянда, худоҳофиз.